در موج برنامه اطلاعاتی خبر. фиристодаи Фаронса бо таъмири Талко шинос шуд. мулоқоти Раҷаббой Аҳмадзода ва Қозӣ Давлат Қоимдодов. созмони ҷаҳонии беҳдошт аз пайдоиши вируси нави марговар ҳушдор дод. истеҳсоли Спутник V дар Ҳиндустон оғоз мешавад. Итолиё мизбони Евровидение 2022 шуд. аташаи иқтисодии сафорати Фаронса дар Ӯзбекистон ва Тоҷикистон Франсуа Салвия бо сафари корӣ дар Тоҷикистон қарор дорад. тибқи гузориши сафорати Фаронса дар Тоҷикистон, оғои Салвия бо мақомдорони бахшҳои гуногун аз ҷумла бо вазири нақлиёт Азим Иброҳим ва вазири энергетикую захираҳои обӣ Далер Ҷумъа гуфтушунид кардааст. ба иттилои сафорат инчунин Салвия аз ширкати алюминии тоҷик Талко боздид кардааст, ки аз тарафи яке аз ширкатҳои фаронсавӣ таъмир карда мешавад. қаблан хабар дода шуд, ки Талко калонтарин корхонаи саноатии Тоҷикистон бо ҷалби беш аз $5 миллиард сармояи чинӣ аз ҷониби чанд ширкат аз ҷумла аврупоӣ таҷдид мегардад. маблағҳое ки барои навсозӣ ҷудо карда шудаанд аз ҳисоби фурӯши алюминие ки дар хатҳои электролизии нав истеҳсол мешаванд бозгардонида хоҳад шуд, изҳор дошта буданд дар раёсати Талко. дар мавриди кори ширкат баъди навсозӣ иттилоъ дода шуд, ки пас аз навсозӣ иқтидори истеҳсолии силсилаҳои панҷум ва шашуми истеҳсолоти электролиз ба 300 000 тонна дар як сол расонида мешавад. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо раиси бунёди Оғохон оид ба рушд дар Тоҷикистон Қозӣ Давлат Қоимдодов мулоқот кард. бинобар иттилои дафтари матбуоти раиси вилояти суғд, Раҷаббой Аҳмадзода дар оғози суҳбат саҳми бунёди Оғохонро дар ҳалли масоили мубрабин ҷомеа ва амалисозии лоиҳаҳо назаррас арзёбӣ карда, ба фаъолияти ин ниҳод баҳои баланд дод. бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифодаи оқилонаи обу замин, обёрӣ ва аз худкунии заминҳо, таъминот бо оби нӯшокӣ ва дастгирии соҳибкориву бахши хусусӣ таваҷҷӯҳи зарурӣ зоҳир мегардад, омадааст дар иттилои манбаъ. дар ин раванд амалисозии лоиҳаҳои гуногун аз ҷониби бунёди Оғохон оид ба рушд ба манфиати кор буда, нақши ин ниҳоди байналмилалӣ дар пиёдасозии ҳадафҳо хеле чашмрас аст. иттилоъ дода шуд, ки бунёди Оғохон оид ба рушд дар оянда низ тасмим дорад, ки курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ барои омодасозии муҳосибон ва курсҳои забономӯзӣ ташкил карда барои таъсиси корхонаҳои хурди истеҳсолӣ сармоягузорӣ намояд. дар фарҷоми суҳбат ҷонибҳо дурнамои ҳамкориҳоро баррасӣ карданд. дер ё зуд инсоният бо пандемияи нав рӯбарӯ хоҳад шуд, ки аз вируси мавҷуда хатарноктар хоҳад шуд, гуфт директори генералии Созмони ҷаҳонии беҳдошт Тедрос Адханом Гебресиеус. ба гуфтаи роҳбари созмон, маҳз мубориза бо вирусҳо нишон медиҳад, ки давлатҳо бояд бо ҳамдигар ҳамкорӣ кунанд, на рақобат. дар асл мо дар назди интихоб қарор дорем, якҷоя амал кардан ё ҳимоят накардан, хулоса кард Гебресиеус. ассамблеяи ҷаҳонии беҳдошт аз 24 май то 1 июн дар фазои маҷозӣ идома мекунад. мавзӯи асосии он мубориза бо пандемияи COVID-19 ва пешгирии ҳолатҳои фавқулоддаи ҷаҳонӣ дар соҳаи тандурустӣ мебошад. дар кори ассамблея ҳаятҳои тамоми ҷаҳон иштирок мекунанд. фонди сармоягузории мустақими Русия ва Пенеси Биотек, яке аз истеҳсолкунандагони пешбари ваксина ва дороҳо дар Ҳиндустон, ба истеҳсоли ваксинаи коронавируси Русии Спутник V дар он кишвар шурӯъ карданд. истеҳсоли пурраи дору тобистон оғоз хоҳад ёфт, гуфт бунёди Русия. бастаи аввал барои санҷиши сифат ба маркази Гамалея оварда мешавад. интизор меравад, ки истеҳсоли пурраи Спутник V тобистони имсол оғоз мешавад. иншооти ширкат ба стандартҳои GMP мувофиқат мекунад ва аз ҷониби Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ пешакӣ тахассус ёфтааст. Спутник V санаи 12 апрели соли 2021 дар Ҳиндустон тибқи тартиби фаврии сабти ном ба қайд гирифта шуд ва эмгузаронӣ бо ин ваксина дар кишвар аз 14 май оғоз ёфт. соли 2022 ҷашнвораи мусиқии Евровидение дар Итолиё баргузор мешавад. ин кишвар ҳаққи мизбони Евровидение 2022-ро дар асоси пирӯз шудани намояндаи худ ба даст овард. феълан маълум нест, ки озмун дар кадом шаҳри ин давлат баргузор мешавад. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.